ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд мошинои нав роҳӣ кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон аппарат, чизи маҳсулоте ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои экранмода роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшида рекламада мегузорем. дар имрӯза навори ҳастем мошинои Боркаш, Форланд, Opel Astra G, Daewoo Matiz бо нархи арзон, Daewoo Tico, Daewoo Nexi, хоб сечкаҳои объёмни простой, Opel Caravan, Opel Hatchback, ҳастаи Gelik ва ҳастаи мошиное ки аз территорияи Москва ва дигаран мошиное ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз кадом марки мошин ба шумо лозима. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 116 сомони навора маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биям ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания Ака Бекзодро. ин Ака зиёда 10 солаи таҷрибаи корӣ доранд ки шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро, дачаҳо ва аз территорияи Московский Аялбурҷ омада мегиранд ва ба самти Қазоқистон бурда меоранд. таҷрибаи 10 сола зиёдаи корӣ доранд гарантикатӣ. хоб мошиношон мошинои комфортни, чанд навъ мошинои люкс доранд ки худтон вибрат мекунен, ҳар рӯз рейс доранд. бадр имина ҳар рӯз рейс доранд ва 10 сола таҷрибаи корӣ доранд. агар ки одамои боварӣ намештанд, мо ба шумо тавсия намедодем. компания Ака Бекзод беҳтарин шахс ва шуморо соқу саломат бурда меравад ва инчунин агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ боша, худашон ҳал мекунанд ва ҳуҷҷатҳои шуморо ҳамаашон ба калом мегиранд, худашон мекунанд ва соқу саломат бурда меоранд. дута рақам аст ки ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар даста ҳам имо ҳам WhatsApp дорад. компания Ака Бекзод маромад шахсоне ки дар Дако бошад, пересечения граница, ина ба шумо тавсия медиҳем маромад занг занед. мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. як мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастае ки срочнаи мошинои Боркаш ҳастае ки Форланд, состоянии беҳтарин. соли 2006-2012 сол ҳастае ки коробкаш механика, ҳолати мошин мега беҳтари азиз, мошинча фақат дар ҳолати кория, фақат мегирӣ кор мекунӣ. мошин мега ягон камбудӣ надорад, коробкаш сод, задни мосоз, дута аккумулятори пачка, ҳуҷҷатош 1 сола, мошин тайёраи 100% мегирӣ, фақат ҳо мекунӣ, балоншам навай, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Колхозобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 60,000 сомонӣ ки бо ягон сум муомила мешавад, ё ки ба ягон мошинои сечка объёмни, ё ки Corolla, ё ки Camry алиш мешавад, бо болоиш маслиҳат мекунад, мега соҳибаш алиш, сечка, Corolla ё ки Camry. сумаки нархи 60 бо муомила дорад. азиз, мошин дар ноҳияи Колхозобод қарор 2012 сол, ҳолати мошин чоткаи бадае, айни сезона мегирӣ, фақат кор мекунӣ. хоб кадоми шумо дар хали мошинои Боркаш, Форланд ки лозим бошад, маромад занг занед, бештари маълумотро гирен, ҳам сумаки арзон, ҳам алиши, сечка, Corolla ё ки Camry, маромад тамос гиред. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае бадрон ки срочнаи Opel Astra G дар кузифи Hatchback соли 2006-1999 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холия, газадагӣ нест. объём мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин балонош мегад навай, чехол дорад, 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, мошин ҳолати корӣ дорад. нархи мошин мега 42,000 мегем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. якумаш рақамҳои Мегафон дастии 65, дуюмаш рақамҳои Вавилон дастии, ахираш 13 WhatsApp дорад. мошин мега дар шаҳри Бухтара омода аз пеш бинед, мега манқултон шид, бо муомилаи хубам дорад. маромад кадоми шумо ки манқул аст, маромад сурати занг занед, бештар маълумотро аз худашон гирем. ва агар шумо дар хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, метавонед сурат маълумотро роҳӣ кунед, мо реклама мекунем. лайкотонро фаромӯш накунед, гузоред навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае бадрон ки Toyota Camry 2 ҳастае ки срочнаи нархи ахирон ки соли 2006-2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин, объём мотораш 2.5 литра, коробкаш автомата, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. свети сиёҳ, кондитсионери, электропакет, балон, ҳолати кори диска, мошин соза мега. нархи мошин 75,000 сомонӣ ҳастае. бо дӯстони азиз, дигар ки арзон намешавад, ҳамин хел гуфтаем, нархи ахироншай срочно мега сум дар кора.
ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри хуҷанди босои ноҳияи Конибодомда. Яъне ки шаҳраки Конибодом нархш 75 та, дигар ягон дирам арзон намешавад. خب کدوم شما اگر در همون طرف نزدیک باشین مرا زنگ زنید بیشتر معلومات ازشون گیریم. برای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی داچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید. ها ایتاوت اینا کارو ببینید برادر اینا همه بارو جمع میکنن هم برادر و هم ایتافای کار مود. اینا با گراج تاجکا داشتن نیست. سلام علیکم ساده بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم تاجیکستان ما رو میسازیم ما در کجای باشیم فقط باید زن و فرزندمون میشیم باید وطنمون میشیم. سربلند باشه خانواده باشه این بارو رو ببینید برادر این یگام جای برش نیست این تازه ایدرونی کار ما با شما برنامه گرفتیم برادر را کردیم سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای این السلام علیکم این برادرای تاجیکی من السلام علیکم بس این کارو خوب زندگی کار براتون زنده باشه سربلند باشه ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنند سربلند باشه زنده باشه یک مشیران تمام زنده باشه این برادرها را خموشانه میمونم تنها شما زنگ زدم سربلند خانم بود این برادرای عزیز ببینید سربلند باشه اینا کار را رفته است شرکت بختیار در خدمت شما اینا تمام این چیز بول میکنن روی میکنن تمام اینا سربلند خانواده باشه مگذاریم با چهارم ماشین فروشی نوبتی هسته که مرسدس گلیک برادران عزیز مرسدس G کلاس گلیک ماشین سال برایشش 1994 هسته که اینکه 2019 هم سال کردگی انشا پول میخواد هماشه مقصد که پیش عقیب همون بار 2019 هم سال کردگی आहे سویچ میگد بنزینی خولی آبی موتور 3.5 لیتر коробка автомат ماشین همه نمود کامفورت دارد بالون نو دیسکا همش نو سالن توزه ماشین خیلی همه کامفورت دارد 94 سال میگه که 2019 هم سال کردگی आहे نرخ ماشین میگه 150,000 سومونی است که خیلی نمیدونم چند ارزون میشه بو و ماشین عین حال قرارداد در تریتوریا دوشنبه ده 150,000 سومون رقمش رو در پایین ویدیو هستیم واتساپ کدومتون اگر مخبول باشه مرا زنگ زنید بیشتر معلومات گیریم خب شما هم اگر ماشینای مایده ماشینای بورکاش خونه زمین کوارتیر یگون گو مول یگون آپارات چیزی که برای رکلام کردن باشد برام روی کنیم و رکلام میکنیم لایک فراموش نکنید گذاریم میگذاریم با پنجم ماشین فروشی نوبتی است بادرون که سروچنای اوپل استرا اف در کوزیفی کارامال اونیورسال کانسنر دور سال پریوشش 1997 است که همگاز هم بنزین آبی موتور 6 لیتر коробка مکانیکای ماشین میگه در ولایت خوبی بهترین قرار دارد ماشین میگه کانسنر دارد موتورش میگه واگنای یک سال حجه دارد اکومولاتورش پاچکای گاز بنزین کار میکند ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه پیش بالینسا استقلال نرخ ماشین میگه 26 تا اگه نمیدونم که ارزون میشه نمیشه ایشان نگفتیه فقط سومی خولی علیش بلیش یگون واریانت نداره تو سومی خولی نرخ ماشین 26 تا نشد چشکوش یگونش وارد چه گفته اگه نیست دوستان عزیز اگر که شما که خریداری انیق باشه رقمش در پای ویدیو هستیم میتونید اگر خریداری انیق بزنگذاری معلومات از خودشون پورا کرده گیرین میگذاریم با ششم ماشین فروشی دایو تیکو هسته که با نرخ ارزون سروچنا سال پریوشش 1996 سویچ بنزینی خولی آبی موتورش 1 لیتر پراستو اکانومی коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад ҳуҷҷат дорад балон средни миёна дискҳои прастои светои хеле синӣ нархи мошин 9000 сомон аст ва қарор дорад дар ноҳияи қумсангир ҷайҳун рақамҳошон мегафон аст кадоми шумо дар хали мошинча ки лозим бошад марма занг занен бештар маълумот чагирем мошин хай ҳолати зури аст среднян яки соза اگر کمتر برو расход کنیم بو بهترین میشه مرا دیگه معلومات از خودشون میگذاریم با هفتم ماشین فروشی نوبتی هست که اوپل استرا اف در کوزیفی خیچبک سال پریوشش 1997 است که همگاز هم بنزین دارد آبی موتورش 6 لیتر پراستوی коробка مکانیکا ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد ماشین میگه همونجاش میگه 100% دیسک‌های پراستوی کالپاک بالونش هم حالت کوری нархи мошин мега 28 та бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтарда тоқа суми хули ака чанд арзон мешавад меша ичара нагуфтиан метавонед бо маълумот гири рақамошон вавилон шаҳри бухтар тоқа суми хули алиш намешавад марама дигар маълумот аз рақамои поёмда ҳаштум
мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи ваз 2106 мошинаи советкӣ бо нархи арзон. соли бори 2000 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ мегад соҳибаш абиё моторша 6 литри простой коробка механикае мошин мегад дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин хай камтар мақсад ки хеле як касбе чиз ки кор мекунеша камтар мелич кор дорад. нархи мошин мегад 5000 сомонӣ ҳастае ва қарор дорад дар шаҳре ки панҷакенд. 2000 сол хайми камтар вақти расход кардем мошинча як мошини 10000 15000 мешад. 2000 сол аст бадрон рақамошон тисел. кадоми шумо дам хали мошине ки лозим бошад марама занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба наҳам мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Nexi свети сафед. соли бори 1995 ҳастае ки ҳамгаз ҳам бензин дорад абиё мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мегад ҳолати хуби техникӣ дае. то моҳи декабр мегад то 3 декабр мегад ҳуҷҷат дорад 4 дискаҳои молодёжни чихол салон хай мошин ҳолати корида мегад ягон расходча нафта як ҷош не ки пеш хеле камтар сарап ёда ба хайрае. нархи мошин 12000 сомон аст бадрон азиз ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри қурғонтепа яъне ки шаҳри бухтарда. аки чанд қад савдо меша намеша инаша нагуфтиам бо метавонед бо тариқи телефон маълумоти пурраша гиред. дӯстони азиз лайкора фаромӯш накунед гузоред ва навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, Instagram кадом сайт метавонед имодан падисаш кунед. ва ягон реклама дошта бошед марама сурат маълумотшо дорем мо реклама мекунем. лайка гузорем ва то охираш тамошо кунем. даҳам мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи Mercedes-Benz C-класс бадрон сечка кондитсионердор. соли бори 1994 ҳастае ки ҳамгаз ҳам бензин дорад абиё моториш 8 литраи коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад хадавои соз документ дорад кондитсионер дорад балон ҳолати корӣ чашкош соз обшимам хали дуруст соз салон тозак диска пискамаш балоншкати навай. нархи мошина мегад 39000 мегем бо арзону савдои хуб мекирем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душонбе пойтахта. ҳолаташ мега хуба чотка 39000 омода бинем мега савдо мекунем. дар комментария бисёр хоҳиш кардам ки сечкаҳои арзон ман дӯстон азиз ба шумо сечкаҳои арзон ки кондитсионердор дӯстон азиз бо чотка барома дига маълумотша аз худашон гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастае баъдрон ки срочнаи бо нархи арзон. соли бори 1998 ҳастае ки ҳамгаз ҳам бензин дӯстон азиз яъне ки бензин газе ки байона гази холӣ кор мекунад абиё моториш 4 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай мақсад ҳолати хуби техникида мегад бо хай маълумотша мегиред. нархи мошин 10000 сомон аст мега бо агар харидори аниқ бошад бо савдо муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ 10000 сомон муомила савдо дар ази капоти мошин рақамошон мегафон астае. кадоми шумо ки мехарем марама дига маълумотша гиред дӯстон азиз. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.